ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 26 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 9 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Бухтар ва ғайра. ва имрӯз пешкаши шумо мегардад 3 хонага дар Испечаки шаҳри Душанбе, 3 хонага дар Садбарги шаҳри Душанбе, инчунин 2 хонага бо ремонт бо нархамаги 265 000 сомонӣ ва 3 хонага бо ремонт бо нархамаги 122 400 сомонӣ. ин 3 хонага дар Федератсияи Россия ҷойгир аст ва 3 хонага бо ремонт бо нархи 260 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наврҳои навимо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ён ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши аз нав кардани гардероби худро доред ва мехоҳед либосҳои зебову замонавиро дастрас кунед, пас ба шумо интернет-магазини Абдуллоҳ Москваро тавсия медиҳем. либосҳои мардона, зебо, бо сифати баланд, муомилаи хуб ва нархҳои дастрас. фурӯш танҳо онлайн ба тамоми Россия дастафка доранд. агар хоҳишмандо бисёр шаванд, ба Тоҷикистон ҳам низ равон мекунанд. рақамҳои интернет-магазин дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ҳамаи либосҳоро метавонед аз телеграм-каналшон дастрас кунед. ссилкаш дар комментарияи видео. Dom TJ тавсия медиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Испечак ду ҷойгир аст. назди масҷиди Мехкалон бениҳоят минтақаи хуб аст. дар дуюм ошшона худи бино аз 5 ошшона иборат аст. бинои советӣ 3 хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ. хона таъмир дорад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. медароину зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 600 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 3 хонага 60 метри квадратӣ дар дуюм ошшона. Испечак дуда ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештаро Номужленский район, 2 хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 5 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошшона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки бо таъмири замонавӣ таъмин аст. нав ремонт кардагим, ҳатто одам зиндагӣ накардагӣ. иҷора 2000 сомонӣ чанд кас пурсидагӣ буд, мегӯяд соҳиби хона, лекин дар ин хона ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нав таъмир кардагиан. нархаш бошад 265 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар 5 ошшона ҷойгир аст. пеши прокуратура, Сафина, бозор. доми нави 8 ошшонага мебошад. ноҳияи Рӯдакӣ таъмири хуб дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар назди суд, коллеҷи омур, мактаб, стадион дар пешай. як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои новостройка. бино тайёр аст. мардум аллакай зиндагӣ доранд. дар рӯ ба рӯш мактаб, литсей, маҷмӯаи варзишӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дӯстони гиромӣ, нархи хона бошад 180 000 сомонӣ. хона коробка мебошад, яъне бе таъмир. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи каналмон чун ҳар вақта муроҷиат кунед. як хонага 38 квадрат, дуюм ошшона дар шаҳри Ваҳдат, дар минтақаи хуб ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Садбарг ҷойгир аст. маркази шаҳри Душанбе мебошад. худи бино назди раҳи Калонда. трезои хонаам раҳи Калонда нигоҳ мекунанд. 3 хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 10 ошшонаи бинои новостройка. хона свободная планировка мебошад, яъне бе таъмир аст. коробка ва чӣ хеле ки хотоба махқул аст, ҳам хел планировкаш мекунед. нархи хона $72,000 боз арзон мешавад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед. Дар наздикии хона дӯстони азиз ҳама чизҳои дар корӣ ҳаст ва сари 1 метри квадратиш $720 мехалтад. 100 метри квадратӣ дар умум $72000 мешавад. 786000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб қарор дорад. ва ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. Ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. бениҳоят хонаи хуб мебошад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия се хонага бо нархи амагӣ $900,000 русӣ, яъне 122400 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. аз Москва 200 км дурай се хонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз ду ошона иборат аст. ҷойгир аз Артурская област, чихеле гуфтем аз Москва 200 км дурай. тоҷико бисёр зиндагӣ мекунанд. 2 сотиқ заминам дорад дар пушти дом бо сарай, дар берун дворда. алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистон ҳардушон WhatsApp доранд дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем. алишам мешавад ба хона дар Душанбе болоӣ пул метем. мегӯяд соҳиби хона, яъне болоӣ ҳамин хона боз пул ҳам метиҳанд, ё ин ки ба мошинам алиш мешавад. солуш ай 2015 боло бошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона ҳамагӣ $900,000 русӣ, яъне 122400 сомонӣ. район Узловая, посёлок Партизан. тоҷико бисёр зиндагӣ мекунанд. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар рӯ ба рӯи мошинбозори шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки дохил мешавад. ҷамоати Лохур, деҳаи Лолазор 6 дар хона ва 6 сотиқ замин дорад. ҳуҷҷат дорад, об ҳаст. нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. дар рӯ ба рӯи мошинбозори шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки. 6 сотиқ замин, 6 дар хона ва чихеле ки мебинед хона таъмир дорад. таъмирашам хуб мебошад. нархаш бо маслиҳат. барои нарха фаҳмидан ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Маданият, дар қарибияш беморхонаи Даво, мағозаи Соҳил, масҷид ва мактаб аст. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. иборат аз 20 сотиқ замин ва 8 ҳуҷра мебошад. аз ду тараф подвал дорад. 2 ҳаммом, 2 ҳоҷатхона, оғили 2 ошонага дорад ва пеши поёни хона бо оби равон ва пасобу свети доимӣ дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. беҳтарин хона мегӯяд соҳиби хона. ба касе замин дар кор бошад, заминашро тоқа фурӯхта мешавад. яъне 10 сотиқи ҳамин ҳавлиро ду тақсим танҳо ба танҳо 10 сотиқи. масъала алишам дида мебароем бо сексия, яъне ба квартира. ягон оилаи калон бошад метавонад баъд байни худ тақсим намояд, чунки ба 4 оила ҷо мебошад. масъалаи нархаш бошад, боз муомила мекунем. нархи хона 1,45,000 сомонӣ. боз савдо мешавад, чихеле ки соҳиби хона қайд карданд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун дар 4 ошона ҷойгир аст. бо таъмир, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ба ғайри телевизори меҳмонхона, яъне зал, холини зал, мошинаи ҷумъашӯӣ, дигар ҳама чизош меистад. барои маълумоти пурра ба рақамҳои соҳиби хона занг занед дӯстони азиз. WhatsApp ҳам доранд. хона техпаспорт дорад. 3 хонага мебошад бо масоҳати 68 метри квадратӣ. дар наздикии хона мактаб, беморхона ҳамаш ҳаст. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. хона дар 4 ошонааш ҷойгир аст. криша ремонт дорад, намечакад, бо тунука криша маҳкам кардагӣ. марҳамат дӯстони азиз. нархи хона бошад 260,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештарномуш Регар. ҳавлӣ иборат аз 11 сотиқ замин ва 10 дар хона мебошад. дарахтои мевадиҳандаам дорад.
ва ҷойгир аст дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Регар, ҷамоати Регар, наздикии Бозорда ҷойгир аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед ва худи ҳавлӣ чӣ қадр ки гуфтаем 11 сотиқ замин ва 10 дархона мебошад, дар умум бо нархи 700 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. лекин дар алоҳидагӣ ҳам фурӯхта мешавад 5 сотиқ замини ҳавлӣ бо 6 дархонааш. дар умум 10 дархона дорад, 6 хонаш коробка мебошад, яъне бетаъмир, 4 хонаи дигааш таъмир дорад ва ҳамин қисме ки дар ҳамон қисм 6 дархонаи коробка дохил аст ва 5 сотиқ замин, ҳамин қисм алоҳида фурӯхта мешавад, яъне 5 сотиқ замин, 6 дархонаи коробка бо нархи 320 000 сомонӣ. а дар умум бошад 11 сотиқ замин, 10 дархона, 700 000 сомонӣ. дар ҳар ду ҳолат нархҳо бо савдо мешаванд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. дар комментария ҳатман рақами 8000 ё ин ки ассалому алайкум нависем. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта дӯстони азиз, дар комментария нависен аз 9 таи амин хонаи фурӯши ҳамирӯза навор монд, кадомаш ба шумо бисёртар писанд омад, бисёртар мақбул шуд. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.